Салом алейкум, хуш омадед ба канали Touch Crypto. Так, мавзӯи рӯзаи мо регистратсия дар криптобиржаҳо мешавад ва пеш аз сар кардан мехоҳам камтарак нашуд безопасность гап занам қатитон, барое ки безопасность дар криптовалюта ин ҳама чизи муҳим аст. Не только криптовалюта, дар тамоми бизнесҳо, дар тамоми ҷое ки шумо пул инвеститсия мекунед, мо бояд якум нашуд безопасности пулои худмон фикр кунем ки ҳамин пули мо дар ҷои безопасне ё ки не. 100 криптобиржаҳо ба қувват ҳам набошанд, 100 популярни ҳам набошанд, мо намедонем пага қатъи биржаҳо чӣ мешавад. Барои ҳама вақт старатся кунем ки пултон дар ҷои безопасне бошад. Ман, например, худам криптовалютаома дар ин тари аппаратни кошелёк нигоҳ медорам. Ledger Nano X ай. Дар инҷа не только ту монетаҳота метавонӣ ба ҷо карда, ту дар инҷа метавонӣ пулам ба ҷо кунӣ. Мисол USDT, USDC, евро, чизе боша нашуд электронни деньги, шумо метавонед дар инҷа хранид кунед. Баъд як хубии дига дорад ки допустим ягон давлати дига паридестен, шумо дар кор нестен наличкара дига қатитон гардонен. Ин меяй тамом. Миллион дори, чанд қайдори дар ин меяй, дар киса задӣ рафтӣ. Як кас намедона ки чи ай дар дурни. Плюси калонш ҳам меяй. Баъд як плюси дигаш ин ки ягон хакерира взломат карда наметавона, барое ки и интернет қатъи соединёни нест. Ина допустим ма USB кашидагиим ша, и уже бе интернет ай, барои ягон кас наметавона дурни идро омада. Баъд як чизи дига хостум добавид кунам. Дар канали ма ҳар як 1000 подписчик шуданда ман як дона хали аппаратни кошелёк разыграт мекунам. Розыгрыш через коммент мешава. Ман як видеоро выбират мекунам, дар куҷо комментариё навистагиай. Баъд через ҳамун комментариё мо розыгрыш сар медиҳем. Ҳар 1000, мисол 10,000 подписчик шид, ман 10 ҳамхали Ledger разыграт мекунам. 20,000 подписчик, 20 ҳамхали Ledger разыграт мекунам. Давайте сар мекунем. Ман якум нигоҳ кунем. Ҳама вақт аҳамияти ledger.com бояд боша. Ягон чизи лишни дига навистагӣ набоша. Барое ки сайтои падалка ҳам ҳастай. Так, ин сайт шай. Бениҳоят компания калонай. Так, Ledger Nano X. Ман наминамуча истифода мебарам. Ҳама навзашам. Дигарошам в принципе зурам. Ягон проблема надорам. Кума дар ҳамиш мақлар, барое ки инҷа дисплей дора, чиз дора, удобнее камтар. Так, нархаш 1551 крон. И ба евро 155 евро мешавад. Агар кадоме ки мисол желани харидан дошта бошад, рои на ҳамин официални сайтиш харин доставка мекунад любой ҷои дунё. Но старатся кунем ки ай Amazon, ай ҳамхали ҷоҳо нахарем, барое ки ҳама вақт лучше аз сайти худаш хари хубтаре. Бародаро бо фикр накунем ки ман ин Ledger ягон реклама дорам, ягон чӣ дорам. Ни в коем случае, барое ки ман ёро намешиносам, намедонам, ё маро тем более намешиносам, намедонам. Ман ира чиста барои безопасности худтон гуфтестам. А так кадоме чӣ хеле торговат мекунем дар криптовалюта, чӣ хеле ки фикр ақида дорен, и естественно чизи шумоай, правои шумоай. Но ма просто дар инҷа шумода барои чӣ каналак шудагием ки чтобы советҳои правилни тиям, чтобы шумо пулотонро гум накунед, и всё. Так, окей, давайте насчет биржаҳо. Канали ма таги любой видео жда ман мемонам ссилкаора. Любой видеода таги ссилкао инҷа медроен. Коммента ссилка мемонам. Bybit, Binance, OKX, Crypto.com, CoinList. Ман ҳамин биржаро истифода мебарам. ҳар бо як чанд та дига биржа истифода мебарам. Рости гап биржаи Майдан инакда
яхе монето пайдо мешава ки мисол да ягон ҷо нест, но ҳамон биржадай рисковани монето. Хай ма из-за этого иногда ҳамон биржаро истифода мебарам. Но ай ҳама биржаи нағз бигем, ҳами Coinbase ҳам нағзе, но ма истифодаш намебарам. Так, давайте Bybit сар мекунем. Да, я чи дига аёдам бромад гумтона. Барои чи ма ин ссилкаро дар инҷа мондагием? Барои ки ин ссилка уникалниан. Из-за того, что ма ҳамиҷа дар регистратсия уже кардагием и депозит кардагием, торговать мекунам, криптовалюта мода бонус метиҳад барои одамое ки через ссилкаи мо регистратсия мекунанд. ду тараф да бонус метиҳад. Допустим, давайте ин Bybit мехонем. Нигоҳ кунед, $20 шумо да мерава, $20 ма да меоям. Баъд дальше вақте ки шумо иҷа да як гала бонус ҳастед, то $600 метавонед бо кор кунед на Bybit. ҳар хел конкурсо типа ҳастаи ҳамора пур мекунед, чӣ мекунед, ҷавоб метиҳед дар саволошон, ягон кор меган мода подписаться ки ягон корка, короче, то $600 мешава гирифта. Давайте сар мекунем. Электронна почта. Ман рост сега би биржаро дорум, но барои шумо да нишон додан якта тестови Gmail кушодум, чтобы шумо да ман нишон тиҳ. ҳама вақт ҳарфи якумтона калон монед. Согласен мекунем и далее. Резидент или ҳами давлато да, короче, агар бошем шумо ҳами биржаи Bybit истифода бурда наметавонед. Так, почта ему да бояд ҳозир уже код. И все. Мудро мадем уже да Bybit. Нем хе осона кай бародаро, ягон ҷои қини надорад. Но единственный момент, шумо бояд верификация кунехтона. Аккаунт безопасность, бонусный центр. Инҷа бонусный центр меоем, баъд бонустона буге мегирем. Ин ҳамаи чизошай, короче, чико кардан дар кора ки ҳамаи ҳами сумора бигирен инҷа. Окей, аккаунт и безопасность. Ма ҳозир бигем уже якум уровень даем. Ана чизам бениҳоят чизи муҳимай. Ҳозир ма шумода нишон метиҳам. Нем хали программаи амира да телефони хутон занед да Play Market или App Store скачатиш кунед. Баъд вақте ки да иҷа мехоҳем установка кунед, вай пашаква худаш ҳамаша мефаҳмонатона осонака. Сути программа чиай? И чанд секунд пас код алиш мекунад. Допустим, шумо ягон сделка карданиен, шуморо ҳами кода мепурсад. Шумо медонед ҳами программа кода скопировать мекунед, меоен мисол да биржатон пеш пула бировардан ё пул ягон
операция кардан ҳамун кода мезанен. И барои безопасности ки чтобы ягон кас пули шуморо натавонад дузида, барои безопасности короче. А насчет верификация ман намегзарам шавзи, барои ки ма уже кадагиам, даниёи ма уже ҳастай да ҳамиҷа. Но ганда осон аирам, қин нестай. Просто менависен ай кадом давлатен кадом чиз қати вид документ қати мехоҳен хатуна подтвердит кинен права қати вид на жительство, ID карта, паспорта. ҳамун чиз қати чизи мехостаги тон қати метавонен верификация кунен хатуна. бахшиш. Так, давайте ака мерем сайти CoinList. Так, ана ми сайти CoinList да в основном токенсело мегзарам. Да и сайт трейд када мешава, но уха удобно нест ростига. Ма иҷада вообще трейд намекунам. В основном ма да Binance, да Bybit, OKX, да и биржа трейд мекунам. Но CoinList хубиш чие ки иҷада монетаҳо якум меоянд бигем. Ҳама монетаҳо не, бисёри монетаҳо. Но монетаҳои зур иҷа меоянд, фундаментал, монетаҳои бақувват меоянд. Давайте ма ҳозир якчанд ҳамон монетаҳоро шуморо нишон медиҳем. Меоем Mina протокол. Mina протокол Mina протокол. Так. Ман да токенсел участвовать кадаги будам. Нархиш 25 цент буд. Вақте ки оли да бозор бромадаги набуд. Иҷада аллокация метиянд минимальный $50, максимальный $500. Ты худут выбирать мекуни $50 да хари, $100 да хари или максимально 500. Но ҳар монетада ҳар хел аллокация метан. Яхе монета ҳаста ки минимальниш $50, $100, но максимальниш $10,000, $20,000. Зависит ҳами компания чанд қа мехоҳа монеташа фурӯша, чанд количество. Ин иҷада 75 миллион монеташа фурӯхтагӣ буд Mina протокол. Ва чанд одам да расона ҳами 75 миллиона. Мисол из-за того, что 75 миллион монета бисёр нест, ё $500 мондан ки максимально бисёр одам брида тона. Условиё иҷа чӣ хеле? Иҷа да медрои регистрация карди да ҳами сайти CoinList. Ба вақте ки токенсел ягон монета сар мешава, шумо медроен да ҳамун монета очират меистем. Вақте ки допустим ина иҷада ай 13 апрел то 16 апреля буд. То ҳамин вақт буд ки токенсел буд шава гузарад. Допустим вақте ки сар мешава, шумо медроен waiting room ҳаста иҷада комната ожидания. Баъд шумо да номер метиҳанд, автоматически номер метиҳанд. Агар номери шумо допустим номери 100 боша, 500 боша, 1000 номери наздик боша, шумо шанс дорем ки очиради шумо расад. А номер чӣ хел распределит мешавад? Мо чӣ хел метавонем фаҳмида ки очиради мо мерасад ё не? Допустим 75 миллион монетаи $500 агар ҳама хара, мисол калькулятора мегире ба ҳисоб мекуне чанд одам метавонад ҳаминҷа примерно участвовать кунад брида. Мисол а як то 10,000 шанс дора, а як то 20,000,
а дальше, допустим, уже ты 25,000 одам боши, значит ты уже шанс надори, метони сайта махкам кни рави хорави. Вот, амада ҳамиҷада ма бирида будам, ғалтида буд. И озма шумо да графикша нишон метиҳам. Мина. Так. Ози данный момент мина протокол почти $4 савдо шудестай. Ва да бисёри биржо уже ҳастай. ма общи 2000 монета ма харида будам, плюс 500 монета ма да подарка дода ҳамун компания, из-за того, что вақте ки монетаро мехари, уҷода где-то якни моҳ ждат мекунӣ ки пока монета да общий рынок буброя. Из-за того, что ма где-то якни моҳ ждат карда будам, 500 монета дига ҳамаи ҳамон одамое ки бирида будан да ҳавои бо подарка кардам. В общем, ма 2500 монета аяму токинсел бирида будам. ҳози нархи ҳозира қати агар ҳисоб кунем 9000 нома қиматтар фурӯхтагӣ будам. ҳами мина ҳай суми нақс кор кардам аиҷа. Короче $500 мондум, зиёда ай 10000 сум кор кардам да мина протокол. Так, дальше да иҷа бо як монета дига дама бридагим Centrifuge. Да ин монета боша тоже ма бридам. Да иҷа ду опсияш да ма бридам. И кстати аёдум бромад шумо да гум иҷа да ду опсия мемонанд. Ду опсия иҷа да опсияи якумаш ҳама хеле ки ты сразу метони баъде ки бозор да меброя, ты сразу метони фурӯши. Опсияи дуюмаш, опсияи дуюм 2 сол маҳкамаи монетаи ты, яъне ты 2 сол ягон кор карда наметони. Иҷа дар рости гап камтар як историяи аҷоибай. Иҷа чанд бародаро участат мехостанд кардан ба як бародари наздикай. успед накардак дромадан да токинсел да. Ба ма гуфтум ки агар гуфтум ма ҳамира ҳарди токинсело ма ё ки ятшам бубурум, гуфтум ма туда метим як опцияша туда подаркай, короче худат гирша. Баъд вақте ки очира да истодум, ҳам якумш да бридам, ҳам дуюмш да бридам. Якумша ҳама естественно сразу фурӯхтум. Где-то айрос дига бу қасум кор накардам. CFG Centrifuge. Максимални то $2.37 хестагӣ буд. Ай 55 цент, ма 55 центи харидагӣ будам қиматтар. Чем дуюм опсия барои ки и хеле ки иё қиматтар мондагианд, из-за того, что ты метони сразу фурӯхтан, яъне шанси ты хубтара, чем шанси дуюма. Дуюм опсияда иё 38 цент мондагӣ буданд. $500 да иш харидем, $500 иш ҷурам да додум, ҷурам да иш харид. Но агар бести фикр кунӣ, даже ҳами 55 цента нигоҳ кунен, рост дига ма даид нест чанд монета $500 роз як дақиқа. Так, $500 тақсими 0.55 109 монета плюс 100 монета дига ҳам подарка додаги буданд. Где-то 1000 монета будак ё 1100 буд. Давайте 1000 ҳисоб мекунем. 1000 монета ма доданд. Ма ира где-то як чанди фурӯхтум, $1500 да по-моему фурӯхтум. Ози $797 ба нархи 79 цент, барои ки бозор ғалтидагиай. И вақти ки ин ҷода буд ма фурӯхтагӣ будам, намедонам рости гап точниш давиду нестай. Но
мақсади гап чия? Даже ҳами 3 баробарам, допустим, $500 монди, 1.5 гири. И пули калонай. Агар хе нормально фикр кунӣ, пули майда нест. Так, centrifuge. И деюм опцияш аям бародара ози ховай, короче. Ки маълум нест баъди 2 сол и нархаш чанд сум мешава. Надеюсь, что нархаш баланд мешава. Но в течение 2 сол ҳами монетара короче чанд моҳ пас короче метиян ҳами монетара. Но ма бародарам да совет додам ки лучше нафрӯш, ждат ки пусть ҳама монето ҷамъ шава, нархи монета боло рава, ба як бора ҳама шава плюси хушруқати фурӯш. Так, давайте ма як примери дига меёвум ки ана иҷада ма намедонистам у вақт и сайта монетаи Flow. Так, 38 центи монетара фурӯхтагиянд. Яке ай монетаи ганда одамое ки бридагиянд, ганда суми калон кор кардагиянд, аями Flow. ҳозир $8, но шумо нишон метавонем то чанда хестагӣ буд. Нигоҳ кунед, монета то $40 почти хестагӣ буд. То $40. Представить кунед ки одамо 38 центи харидагиянд. И фикр кунед ки чӣ хади сум кор кардагиянд. Бо плюс да иҷа максимални аллокатсияш по-моему $10,000 буд или $20,000 буд. Одамо метавонистанд то $10-20,000 харанд. Одамои буданд ки $10,000 да харидагиянд 38 центи, $20,000 да харидагиянд. Як блогерай, ман бисёр видеоша нигоҳ мекунам, бениҳоят блогери зурай. Ман кстати ҳами CoinList-а ай ҳавай фаҳмидам, но камтар дер фаҳмидам, барое ки вақте ки ман криптовалюта омадам и уже и токенсел буд шидагӣ буд. Вай ай ҳами монета где-то $1 миллион кор кард. Аями Flow. Якта стримужда $400,000 ёки $350,000 да фурӯхта буд, стрим кардагӣ буд. Аями Flow бисёре пули зур кор кардам. Так, назад. CoinList бениҳоят сайти зурай барои асобина одамое ки наванд дар крипто. Но к большому сожалению одамое ки дар криптовалюта нав меоянд намедонанд ҳами сайта. Барои ҳамқа бародаро обязательно дар и сайт регистратсия кунед, так как и сайда монетои скам намеояд, монетои проверени меоянд. Иҷада мисол пеш як монетара добавить кардан, ҳами сайт худаш CoinList, ҳами команда полностью изучат мекунанд ҳами монетара, чӣ проектай, чӣ кор мекунанд, ё на самом деле дуруғай. Вақте ки ҳамаш нормалӣ бошад, баъд дар иҷа раҳшон метиҳанд, баъд вай токенселошонро мегузаронанд. Барои ҳамқа ҳатман и сайда регистратсия кунед. Вақте ки ози дани момент ягон монетаи активни нестай, но вақте ки монетаи активни пайдо шуд, ягон токенсел сар шуд, ма обязательно видео мекунам ва дар сайтам, дар YouTube канал мепартом ки то, што ҳамхали токенсел рафтестай, марҳамат кунед, бо ма як бори дига подробно, вақте ки ҳамон ягон монетара мемонанд дар инҷа, ма подробно як видео мекунем, нишон метиҳем ки чӣ хел дар токенсел участвовать кунем ва чӣ хел очирада меистем. Окей, насчет CoinList, надеюсь, понятно. Давайте якма камтарак дар бораи ҳами сайти CoinMarketCap шумода мефаҳмонам. Ине хе нависта меша CoinMarketCap.
.com. Ма ссылкаша да ҳами видеои мепартом. Баъд обязательно и сайтам хутон да скачат кунед. И программаам дора. Play Market, App Store. Метавонед программаша скачат кунед. Так, и CoinMarketCap бигем бозори тамоми монетаҳои барои информатсия. Допустим, миёем биткоин. Биткоин якум ҷой, эфириум дуюм ҷой. Ҷо чӣ хел распределит мешавад? Ай рӯи MarketCap. MarketCap чия? MarketCap и бюджети ҳамин монетаи. Чанд сум ҳамин монета дани момент сум дора. Биткоин 826 миллиард пул дора. Эфириум дуюм ҷодай 421 миллиард пул дора. Binance BNB монетаи Binance 78 миллиард пул дора. Так, давайте драни биткоин медроем. Так, MarketCap хай фаҳмидем то што бюджети ҳами монета. Так, волюм да 24 соат, яъне 24 соата оборот. Ами биткоин да 24 соат 38 миллиард оборот дора. 38 миллиард доллар. Яъне да 24 соат 38 миллиард харидаву фурӯхта шидагиа. Циркуляция монетаи биткоин чанд монета да дрини бозорай. В данный момент почти 19 миллион монета биткоин да бозорай. А общее количество биткоин 21 миллиона. Ва и зиёд намешава, кам ам намешава. Барои ки биткоин ҳамахе сохтагиан ки общее количество монеташ 21 миллиона. Дигар на кам меша, на зиёд меша. Барои чӣ хали кардагиам? Ман отдельный видео барои ҳамин мекунам, барои ки долгий история. Но коротко шумо да мегум, так как пули агар фиата мо нигоҳ кунем, например доллара печат мекунанд, постоянно печат мекунанд ша, а вақте ки ту постоянно як чиз доллара печат мекунӣ, вай қурбуш пас шидан мегира. Яъне доллар дар дрини бозор зиёд шидастай. Кам неу зиёд. Вақте ки допустим доллар кам боша, любой валюта, не только доллар, евро, там фарқ надора, рубль, доллар, чӣ қа пул зиёд шид, ҳама қа қурби вай паст мешава. Агар аҳамият додагӣ бошем, пеш 100 доллар дар Тоҷикистон як гала чиз мехаридӣ, но ҳозир дар 100 доллар руқа чиз харида наметавонӣ. Барои ки доллар количестваш калон шидан мегира, ценаш уже обесцениваться мешава, қурбиш паст мешава. А биткоин специально ҳамахе кардагиан ин монетара ки ай 21 миллион и зиёд намешава монета ва кам ам намешава. Получается, чӣ қадар да иҷа пул дромадан мегира, нархи биткоин боло рафтан мегира. Нигоҳ кунед, мисол 18 миллион 19 миллион биткоин бигем да обращения. Агар 19 миллион пул мебудак да MarketCap-ш, нархи биткоин 1 доллар мешид. Но 825 миллиард пулай, 825 миллиарда зарб мезанӣ ба циркуляция, ба ҳамин монетае ки дани момент да бозоре, ба 19 миллион зарб мезанӣ, ин ҳамин пул мебурад нархш. Ва и бовар кунед зиёд шидан мегира. Мумкин баъди 5-6 сол биткоин 200 000 доллар шава. Ва и реалния, барои ки да криптовалюта ҳозир уқасум дромадагӣ нест. Криптовалюта ҳоли бозори хела бозори ёшай. Барои ҳам қа нафарое ки фақат биткоина медонанд, дигар монетаро намедонанд, мегӯянд вай биткоин уже бидаги ҷоя. Да, я согласен, биткоин уже қиматай. Биткоин вақташ да 1 цент буд, не общий графикш. Нигоҳ кунед, биткоин иҷа да полный графикш неста, иҷа да ай 100 доллар мондагиан графикша, но биткоин вақте ки баромадагӣ буд 1 цент буд. Иҷа ай 2013 биткоин 2009 баромадагиан. Но биткоин нигоҳ кунед, то қариб 70 000 доллара рафтагиай. Дани момент ози ғалтидагиай. Но и нормальная да криптовалюта. А так долгосрок да нигоҳ кунед, постоянно баромадагиай. И бовар кунед,
оянда ҳами криптовалюта, цифровые деньги и все. Фиат и пуло ҳам айбайн мераванд. Так, надеюсь шумо CoinMarketCap фаҳмидем барои чи. Давайте як монета дигара ма шумо да пример меорам да дрник. И ма ҳозир чиста монетаро шумо да анализ накардестам. Ма функсияи CoinMarketCap шумо да фаҳмондестам ки чиай ва чӣ истифода баренша. Як бори дига мисолтон меорам, чтобы понятнитар шава шумо да. Допустим, монетаи чилис. Маркеткейпш, бюджетш 1,6 миллиарда, циркуляцияш 6 миллиард монета. А общий монеташ, да хазинаш бигем, почти 9 миллиард монета. Но да бозор 67% монеташ циркуляция, яъне 6 миллиард монеташ да бозор то хурдестай, кор кардестиян. Чтобы монета $1 шава, мода чанд қапл дар кора? Мода чени ҳами циркуляцияи монета сум дар кора. 6 миллиард. Вақте ки ҳамиҷа 6 миллиард мешава, монета нархаш $1 мешава. Агар допустим циркуляция 6 миллионай, иҷа 12 миллиард шава, монета уже $2 мешава. Агар 24 миллиард шава, монета уже $4 мешава. Так, функцияи дигараш, хубиш чия CoinMarketCap? Например, сайтош. Допустим, мехоҳи сайти ҳами бидроем, инем ҷара меҷиқен, сайти официальни чилис медрора, ягон реклама, пиклама, ягон ҷои дигар шуморо намедрора. И ганда муҳима. Community, Twitter, то же самое. Оригинал официальни сайти Twitter худаш мепартова. И контракт чай, насчет контракт, блокчейн и чизо, ма видеои оянда да подробно видео мекунам, мефаҳмонам шумо да ки контракт чиай, блокчейн чиай. Так, маркет да кадом биржаҳо ҳами танга савдо шудеста. Инем қа биржаҳо да данный момент ҳами чили савдо шудеста. Ва иҷа да бисёр чизо дора, баъд хитон дроен, ссилкаша да видео мемонам, дроен мисол подробно хоне забоншам алиш када мешава, забони русӣ мемонен. Баъд чӣ хеле хоҳен кор мекунен. Допустим, иҷа да инаи рейтинг аста, NFT, дар бораи NFT рам ма як абзори адели мекунам. Баъд инҷа календар дора, як чизи навз дора, календар ICO. ICO и ҳами типи CoinList чӣ хеле ки фаҳмондутонаку монетае ки да бозор набуромадагие токен сел мекунанд. ҳами токен села яке айномои дигаш ICO ай. ин эҷада мисол метонен ICO дромада календар миёен, календар да ICO меҷиқен. ин эҷада меган ки кадом монетаҳо скоро ICO мекунанд, яъне токен сел мекунанд. Воли монета да бозор неста бигем. ин эҷада баъд медроем подробно дар бораш мехонем. Но ҳаракат кунем ки командаи бақувват боша пишти ҳамиёда. ма барои чи CoinList ма да мақуле, барои ки уже проверение командаи фуфлора да иҷа намемонанд. Так, CoinMarketCap, надеюсь фаҳмидем дар бораи чие ва чӣ функсияҳоро иҷро мекунам. Обязательно дроен да ирам регистрация кунен, апша скачат кунен, бениҳоят чизи полезное. Надеюсь, видеои рӯза полезный буд, фоиданок буд ва шумо ягон чизи нав ёд гирифтен ҳами видео. Одамое ки мисол да криптовалюта ҳастанд или одамое ки нав мехоҳанд сар кардан, обязательно да комментариҳо нависен кадом монета шумо да интереснее или чӣ савол дорен насчет криптовалюта, чиро мехостен бисёртар донистан. ма ҳатман дар видеои оянда пешкаш мекунам. Ташаккури зиёд. Саломат бошен. Дар амони Худо.